Алейкум, ҳама каса хубен, тенҷа. Ина, бародарҷон, Умедҷон омада, Умеда ёд додеса. Анам дастро хани поён кун, брашка. Поён кун, анам хе. Ана стрелара хамони кун, боло кун, боло кун. Ҳа, боло кун. Стрелара боло кун. Ана нигоҳ кун. Ковша маҳкам кун. Ана ҳамуна иси кун. Анам хе. Нигоҳ кун, ковша нигоҳ кун. Анам хе, бо ҳуй кун. Ҳами ҳами хе маҳкам, ҳами хе ҳуй кун, ки тақ накунад, тақ накунад, назанад. Давай, рафтем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим, сар кардем ҳами ёдгира. Ина правара мегирем, хе меорем. Инҷа дачара, участка хидмат. Инҷа меорам, ҳуй метам. Як соат ёд метам, худам мерам кор. Ту дар инҷа калам пут мезанӣ. Ганги нами акай Умедҷон. Лайк, подписка фуромӯш накунед, каза права экскаватор дар кора, марҳамат. Номерои телефони ман 8 921 908 07 48. WhatsApp скор мекунам, просто права бинавед, ҳамо. Ҳам права медиҳам, ҳам ёдат медиҳам, ҳам ҷои корам ёрдам медиҳем. Рафтем. Ина шогирд аби. Инами имрӯз омад, ина ёд гирифт. Ина нигаҳ. Инами қима ози ҳами марда худаш партоф ина. Ина ҳами имрӯз ина. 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 Нигоҳ кун. Ягон ҷои қиниш нест, ягон ҷои фанду фиребш нест. Ин ҳами марда гуфт, намедонӣ чӣ хеле чӣ мекунад. Ина ки ёд гирифт. На трак мекунад, на ҳечи. Ина ина стажировка мегӯянд. Ак ҷо мешай худо? Айвосе? Ҷон тамас кард. Дар ҳамин шаҳр сер зиндагӣ мекунӣ, ҳа? Хай, на рекламаи моро дид, гуфт, акай Зоир, ман биём, гуфт, ёд бите. Ина омад. Ҳай, ка метонисти аввал? Не, якум бора? Якум бор экскаваторда, якум бора. Чӣ хеле хай? Қийна, ягон ҷои қинӣ дора? Ин ягон қийни надорад. Ин акай Зоир ёдтон мета. Правара айки гирифтӣ? Ахири дака. Ина ягон камбудӣ ҳаста права қатӣ? 100% кор кесем да дим сола 100%. Да чӣ кор мекунӣ ҳозир? Оз трактор мехлапад да. Мехлапад да? Ако экскаватор да гузаштанӣ. Шид, қабул. Чӣ хеле экскаватор пачка, нигоҳ кун, ина, бародарҷон. Ина то занг мешинӣ, смазкара нишон додем, ина марҳамат, бародарҷон. Ягон ҷои фанду фиреб нест. Ин ҳами мардака гуфтем, гап нест, биё, ина як шогирд.